ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. тобови ҷангори вазни сабук UFC Пэди Пимблейд оиди муносибатҳояш бо Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. ман ҳоло ҳам ӯро бад мебинам ва ман медонам ки ӯ низ ҳоло ҳам маро бад мебинад. мо якдигарро бад мебинем ва якдигарро задан мехоҳем, лекин ин корро дар актагон кардан мехоҳем. оила ин тамоман дигар чиз аст. ман ягон вақт оиди оила ягон кас гап намезанам ва медонам ки ӯ низ ба оилаи ман кордор намешавад. ӯ аз чунин одамони паст ба монанди Колби Ковингтон нест. ӯ чизе ки хоҳад оиди ман гуфта метавонад. ҳар чизе ки хоҳад оиди шахсан худи ман гуфта метавонад. ман ҳам ҳамчунин. мо якдигарро масхара мекунем. ӯ маро арусаки зардак меномад. ман бошам ӯро сосискаи майдача меномам, лекин ин чиз ба оила алоқамандӣ надорад, дуруст? барои ҳамин ҳамааш хуб аст, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон, фикр мекунам ки Пэди Пимблейд суханҳои дуруст ва муҳимро қайд кард. вақте ки ду ҷангори якдигарро бад мебинанд ва зидди якдигар ҷангидан мехоҳанд, онҳо набояд ки оила, дин ва миллати рақибро дар ин кор ҳамроҳ кунанд. бояд мардонавор байни худ ҳамаи корро ҳал кунанд. Apple ҳиҷома дар шаҳри Москва. ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунад ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Билол Муҳаммад боварӣ дорад ки Ҳамзат Чимаев ҳатто дар вазни вазнин худро хуб нишон дода метавонад. ҳамзат мегӯяд ки бо Насруддин Имомов ҷангидан намехоҳад, чунки ӯ аз Чеченистон аст, а Насруддин бошад аз Доғистон. аён аст ки байни онҳо таърихе ҳаст, лекин ягон тай аз онҳо намехоҳанд ки ин чиз ягон кори ҷиддӣ шавад. акнун савол: ҳамзат дар муҳорибаи навбатии худ бо кӣ бояд вохӯрад? дар вазни ним вазнин барои ӯ имконият пайдо шуда метавонад, чунки Алекс Перейра ба вазни вазнин баромадан мехоҳад. агар ки Алекс ин корро кунад, пас мо шумо муҳорибаи Чимаев зидди Прохаскаро дида метавонем. фикр мекунам ки ин муҳорибаи хеле дурахшон мешавад. ман фикр мекунам ки гӯштини Ҳамзат чунон хуб аст ки ӯ худаш ба вазни вазнин баромада метавонад, агар ки хоҳад, гуфтааст Муҳаммад. ва дӯстон, дар вазни миёна ҳозир каме нофаҳмоиҳо ҳаст, чунки Ҳамзат хоҳиши бо Насруддин ҷангиданро надорад. ҳамчунин худи Насруддин низ зидди Ҳамзат ҷангидан намехоҳад, дар ҳоле ки ӯ довталаби асосӣ барои камарбанд аст. лекин чӣ гуна ки ҳамаамон медонем қарор дар дасти UFC аст, барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. шаби гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ спарринги сахт ва ҷиддии Ислам Махачев бо Усман Нурмагомедов баромад. биёед якҷоя тамошо мекунем. ногуфта намонад ки Усман Нурмагомедовро рӯзи 7 феврал муҳориба зидди Алви Девис дар турнири PFL интизор аст ва чӣ гуна ки мебинем омодагиҳои ӯ хеле ҷиддӣ гузашта истодааст. Нурулло Алиев, ҷангори бебохти вазни сабуки UFC, баъди охирон муҳорибаи худ дар ташкилот барои мухлисон ва аналитикҳо мавзӯъ барои муҳокима монд. суханҳои эҳсосотонаи ӯ баъди ғалаба оиди падараш, ки бисёриҳо оиди ин мавзӯъ гап заданд, ва ҳамчунин баромади ӯ, ки ин дафъа Нурулло инкишофи худро дар зарбазанӣ нишон дод. лекин ба ин нигоҳ нокарда, баъзе аналитикҳо ва мухлисон мегӯянд ки ба Нурулло финишҳо дар кор аст, то ин ки боз ҳам зудтар дар рейтинг ба боло равад. яке аз саҳифаҳои хориҷӣ ин акси зеборо бо суханҳои Нурулло чоп кард, ки дар он гуфта шудааст: ба онҳо хабар диҳед ки ман омадам. ин суханҳоро худи Нурулло Алиев рӯзи 7 октябри соли 2024 дар Твиттер навишта буд, вақте ки баъди ҷарроҳии вазнини худ баргашта буд. акнун чӣ гуна ки мебинем, ин суханҳои Нурулло ба дигарон низ писанд омадааст ва рӯз аз рӯз мухлисони ӯ берун аз хориҷи кишвар зиёд шуда истодааст. мухлисони ММА тамошо кардани муҳорибаҳои ҷангуарони бебохтро дӯст медоранд, чунки баъзеи ин мухлисон дидан мехоҳанд ки чӣ гуна ҷангуари бебохт бори аввал шикаст мехӯрад, а баъзе дигари ин мухлисон бошанд дидан мехоҳанд ки ҷангуари бебохт то кадом қуллаҳо расида метавонад. дар пеш Нурулло Алиевро роҳи дароз ва шавқовар дар ММА интизор аст, ки мо ба ӯ дар ин роҳ муваффақият орзумандем ва бо шавқи зиёд ин роҳи ӯро назорат хоҳем кард. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.